бо мақсади ҷалб намудани ҷавонон ба ҳайати тими мунтахаб оид ба куштингирӣ ва рӯ овардани онҳо ба варзишҳои сунъатӣ рӯзи 27 апрел дар маҷмӯаи варзишии ноҳияи Файзобод чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба куштингирӣ байни ҷавонони 17-21 сола миёни писарон ва духтарон баргузор гардид. дар мусобиқа варзишгарон аз рӯи вазнҳои 55, 60, 65, 71, 78, 86, 95 ва ба изофаи 95 килограмм миёни мардон ва дар вазнҳои 52, 63 ва 70 килограмм миёни бонуон ҳунарнамоӣ карданд. дар мусобиқаи мазкур 146 варзишгар аз рӯи 8 вазн миёни писарон ва 3 вазн миёни духтарон ширкат варзида истоданд. мақсад аз баргузории чемпионат байни ҷавонон муайян кардани дастаи мунтахаб ва омода сохтани онҳо ва сафарбар кардани онҳо дар мусобиқаҳои байналмилалие ки дар пеш ба нақша гирифта шудаанд мебошад. дар инҷа аз кадом минтақаҳои Тоҷикистон варзишгарон иштирок доранд? дар мусобиқаи мазкур аз тамоми минтақаҳои Тоҷикистон аз ҷумла вилояти Суғд, вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, дастаҳои Душанбе 1-2, шаҳрноҳои Тобеи Марказ, дастаи Рашт ширкат варзида истоданд. имрӯз дар чемпионати ҷавонони ҷумҳурӣ зиёда аз 146 нафар варзишгар аз 8 минтақа иштирок доранд ки 140 нафари онҳо мардон мебошанд ва 6 нафари онҳо бонувони ҷавон мебошанд. байни худ қувозмоӣ доранд, аллакай дар вазнҳои 55, 60, 65 вохӯри паҳлавонон ва вохӯриҳои ниҳоӣ баромаданд ва дигар сабқатҳо бошад идома доранд. ногуфтан намонад ки варзишгароне ки дар ин чемпионат мақоми ғолиб ва ҷоизадор мегарданд, роҳхат ба бозиҳои байналмилалӣ мегиранд. чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба куштингирӣ байни ҷавонони 17-21 сола аз рақобатҳои муқаддамотӣ ва ниҳоӣ, маросими ифтитоҳ ва маросими ҷоизасупорӣ иборат буд. барои ба даст овардани зинаҳои ифтихорӣ паҳлавонон аз гӯшаву канори мамлакат ҷамъ омада миёни ҳам мубориза бурданд. теъдоди мухлисон низ дар толор хело зиёд буд ва дастгириҳои онҳо ба паҳлавонон рӯҳияи дигар мебахшед. ин чорабине ки имрӯз дар ин мавсими зебои сол баҳор баргузор мегардад, чемпионати республика байни ҷавонон, ин як чорабинӣ аст ки тамоми ҷавононро мутаваҷҷеҳи сунъатҳои аҷдодии хеш мекунад. вақт агар чӣ қадаре ки ҳамин чорабиниҳои сунъатии аҷдодии мо дар кишвар баргузор мегардад, ҳамин қадар муҳаббати ҷавонон ба таърих ва пайдоиши миллат дар рӯи замин зиёда мегардад. ҳар як сухан, ҳар як рафтор, ҳар як кирдори иштирокчии ин чорабинӣ ё ки мухлисон ин таърихи саргузаштаи миллати моро пеши рӯи назар меорад. ин мисол як мактаб аст. ҳамин чорабине ки имрӯз дар ноҳияи Файзобод баргузор мегардад, якумин ки сарҷамъи ҷавонот, дӯстӣ байни ҳамаи минтақаҳои кишвар аст. бо якдигар дӯст мешаванд, рафиқ мешаванд, дар ҳама ҳолат дар паҳлӯи якдигаранд. ин муттаҳидӣ худаш ин як сарҷамъӣ аст дар зери парчами соб парафшони баландтарини кишвар. мо бисёр аз ин чорабиниҳое ки баргузор мегардад чеҳраҳои навро дарёфт мекунем. ан аз ҳаминҷа мураббиҳое ки аз тамоми минтақаҳо дар ҳаминҷа ширкат меварзанд, аз ин чорабинӣ чеҳраҳои навро дарёфт мекунанд ва аз гӯштини миллии мо мегзаранд ба гӯштини самбо, мегзаранд ба гӯштини ҷудо. асосан пояи ҳамаи гӯштинҳои дунё ҳамин гӯштингии аҷдодии мо аст. вақте ки ҳамаи сарчашмаҳои таърихиро мо нигоҳ мекунем, агар дар рӯи замин ду одам пайдо шуда бошад, варзиш буд, агар гӯштингирӣ буд, ҳамин гӯштинги аҷдодии мо шумо аст ва ин ёд медиҳад тамоми мардума ки мо яке аз ориётаборҳо, мардумҳои қадимтарини рӯи замин ҳастем. басорамзист ки дар арафаи баҳори нозанин имрӯз мусобиқаҳои гуногуни гӯштингирӣ доир гардида истодааст ва боиси ифтихор аст ки имрӯз дар ноҳияи Файзобод низ аввалин маротиба чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ байни ҷавонони
17 تا 21 ساله هم میان مردان و هم میان بانوان دایر گردیده ایستاده است و طوری که خود شاهد هستید در یک فضای بسیار هم عالی مسابقه دایر شده ایستاده است و فکر میکنم که برگزاری مسابقه ها در منطقه های گوناگون جمهوری رشد و عمومیت همین نمود ورزش در منطقه ها زیاد میگردوند و امروز ناحیه فیض‌آباد که میزبانی چنین یک چهاربینی سطح بلند گردیده است، روحیه مردم، مخلصی مردم، عموما توجه نسل نورست به این رشته ورزش باز هم دوچند میگردد. مسابقه با رقابت‌های مقدماتی آغاز گردیده در این مرحله پهلوانان هنرنمایی ارزنده نشان دادند. همین طور رقابت‌های مقدماتی با رقابت‌های جالب و حیرت انگیز پهلوانان پشت سر شد و مراسم گشوده شوی مسابقه دایر گشت. در مراسم گشوده شوی چمپیونات جمهوری تاجیکستان اوید به گشتنگیری بین جوانان 17-21 ساله رئیس ناحیه فیض‌آباد کریمزاده منصور، کاتب گنرالی فدراسیای گشتنگیری تاجیکستان عبدالله سعیدخوجایف و دیگر مسئولان ساحه اشتراک نمودند. سپس رقابت‌های فینالی مسابقه آغاز گردید که اولین شده پهلوانان وزن 55 کیلو شریفов امیرجان با شریفov محمد شریف میانی حمله رو سنجی کردند. در این قوا آزمایی امیرجان از خود مهارت ارزنده نشان داده غالب گردید و عنوان چمپیون تاجیکستان را میان جوانان در سال 2024 به دست آورد. در مسابقه امروزه اشتراک کردم و با 5 رقیب خوب غالب آمده سازمان جای اول گشتم. من میخوام در آینده در مسابقه‌های بین‌المللی اشتراک نمایم و سازمان جای اول گردم و چمپیون تاجیکستان و پرچم‌بردار دولت ولایت با مثل امامعلی نورعلی خواجه‌زاده بیروت شوم. برای راه یافتن به مرحله نهایی وزن تا 60 کیلو دو تن از ورزشکاران از دسته خطلاندو سلیمov محمد با سیولیزاده سینبی توانستند که با همه رقیبانشان غالب آمده به مرحله اساسی مسابقه راه یابند. در رقابت برای به دست آوردن نشان طلا محمد توانست بر سینبی پیروز شود و مدال طلا را مال خود نماید. در این وزن سینبی مدال نقره و میرزایف معراج با شاهزاده عبدالرحمن نشان برنجی را به دست آوردند. با 4 رقیبی خود آزمایی کردم و سزاوار جای اول شدم. از همه رقیبی سرسختی من رقیبی اولم بود که او را با مشکلی مغلوب کردم. امروز شما از کدام دسته در چمپیونات جمهوری تاجیکستان هنرنمایی کردید؟ من از دسته خطلان 2 هنرنمایی کردم.
машқҳои шумо қабл аз ан ҳамин баргузоршавии чемпионати тоҷикистон дар куҷо мегузашт? машқҳои мо дар шаҳри Кӯлоб мегузашт. зери роҳбарии Абдураҳмонов Назруллоҳ, Ҳалимову Наврӯз. ҳадафҳои дар пеш доштани мо ба мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок карда сазовор ҷойи аввал шавем. дар финали вазни 65 килограмм Файзалов Ҷонҷон бо Шукриёллоҳи Аҳмадзод қувваозмоӣ намуд. ҳардуи паҳлавонон талош баҳри пирӯзӣ доштанд ва билохира бо як партофти имтиёзовар Файзалов ғалаба карду медали тиллоро ба гардан овехт. соли 6 сол аст ки дар ин намуди гӯштингирӣ машқ ва тамрин менамоянд. Ман аз дастаи хатлон мебошам ва аз ҳама ҳарфи қудрате ки дар ин мусобиқа ман бо ӯ қувваозмоӣ кардам, ин дар финал мебошад. Ман мехоҳам ки то чанд машқи худро зиёдтар кунам ва дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок кунем ва парчамбардори давлати миллати хеш бошем. ҳадафҳои дар пеш доштамон бояд ки машқи худро чӣ қадаре ки метавонем зиёдтар кунем ва ҷиддӣ бошем ки ҳарифҳои пурқудрат моро интизор аст. финали вазни 71 кило бо рақобати Муҳаммад Расулноров ва Дилшод Мисаков бисёр ҷолибу диданӣ сурат гирифт. ҳардуи паҳлавонон то расидан ба марҳилаи финалӣ рақобатҳои мушкилро пушти сар намуданд. барои медали тилло мубориза миёни ин ду паҳлавон бо ҷидду ҷаҳд доир гардид ва бо ғалабаи Муҳаммад Расул хотима ёфт. сипас рақобати финалии вазни 78 кило миёни Шарипов Абубакр ва Шаҳобиддини Ислом баргузор шуд ки муборизаи ин паҳлавонон низ барои унвони қаҳрамонӣ бо талошҳои дуҷониба сурат гирифт. баъди кӯшишҳову талошҳои ҳарду варзишгарон Абубакр тавонист ғолиб шаваду медали тиллоро ба гардан овезад. дар ин вазн Шаҳобиддин сазовори медали нуқра ва Фирдавси Баҳодур бо Абдулманапов худойназар нишони биринҷиро моли худ карданд. рақобат барои медали тиллои вазни то 86 килограмм миёни Кароматулло Мирзоев ва Беҳрӯз Абдурраҳмонов доир шуд. дар оғози нерӯсанҷӣ Кароматулло тавонист имтиёзи баданро кор кунаду пешсаф гардад. ҳарчанд дар идома вақт зиёд буд ва Беҳрӯз ҳам талошҳои зиёд намуд, лекин барояш муяссар нагардид ки имтиёзи лозимаро соҳиб шавад. ҳамин тавр бо бартарияти як бадан Кароматулло Мирзоев тавонист ғалабаро моли худ намояду сазовори ҷойи аввал гардад.
финали вазни 95 кило Умаров Шоҳрухро бо Диловар Мирзоев ба ҳам овард. Шоҳрух дар оғози сабқат тавонист усулеро анҷом диҳад, ки барояш имтиёз овард. сараввал партофтиё аз ҷониби довар Хусрав Шошоев паҳлӯ баҳогузорӣ шуд ва сипас баъди санҷиши ҳайати доварон ин партофтро ҳалол баҳогузорӣ карданд. ҳамин тавр ӯ сазовори нишони тилло гардиду рақибаш медали нуқраро ба даст овард. میانی سنگین وزن‌ها عثمان ارزولوف با ابراهیمزاده اسکندر با شکست دادن رقیبان به مرحله فینالی راه یافتند. در رقابت نهایی هر دوی این پهلوانان برای غالب آمدن کوشش کردند، لیکن به خاطر کمکاری داور به عثمان سه آگاهی نشان داد و اسکندر غالب دانسته شد. میانی بانوان باشد رقابت‌ها در وزن‌های 52، 63 و 70 کیلوگرم دایر شد که به خاطر کم بودن تعداد اشتراکچیان یک باره در این وزن‌ها رقابت‌های نهایی صورت گرفت. در مرحله فینالی وزن تا 52 کیلو صمد و نیلوفر با عطای و شرافت خو آزمایی نمودند که رقابت این بانوان با تلاش‌های زیادی هر دو به انجام رسید. در این روسنجی شرافت توانست دو امتیاز بدن را صاحب شود و غلبه را بر سود خود به انجام رساند. در مسابقه جمهوری بین جوانان اشتراک کرده سزاوار جای اول گشتم. در آخر فینالی با حریف خودم غالب آمدم و سزاوار جای اول گشتم. میخوام که در مسابقه بین المللی اشتراک کرده سزاوار نشان طلا گردم. در رقابت وزن 63 کیلو باشد حلیم و قربانگل با امینه خیرالله رقابت کردند. از آغاز این روسنجی قربانگل فعالی را در اختیار گرفته با 2 امتیاز پهلو غلبه را بر سود خود انجام داد. همین طور در این وزن حلیم و نشان طلا و امینه خیرالله مدال نقره را به دست آوردند. با تشبث فدراسیون گوشتنگیری جمهوری تاجیکستان با ما چنین مسابقه برگزار نمود که در وزن خودم با حریفم من رقابت کرده و سزاوار جای یکم شدم. در وزن 70 کیلوگرم باشد به خاطر تنها بودن مراد و شهزاده او چمپیون تاجیکستان در این وزن میانی بانوان دانسته شد.
ҳамин тавр паҳлавононе ки дар чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон оид ба куштингирӣ байни ҷавонони 17-21 сола ҷойҳои ифтихориро ба даст оварданд, имкони иштирок дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалиро пайдо намуданд.